ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони канали Саудо ТВ. ирӯз 20 феврали соли 2024 1000 рубл 118 сомонӣ. шумо дар канали Саудо ТВ ҳастем. дар ин канали мо фақат хона мошинои арзон монда мешавад. дӯстони азиз, ҳамин навори мода имкон боша лайкора бизанен, бахелӣ накунен, дар канал подписатсия кунен, ҳаракат мекунем баъди шумо наворои чотка кунем, шумода маъқул шава. барои реклама муроҷиат кунем бачо. имо ба саб хона, замин, мошин, квартира рекламаш мекунем. мақсад чизе боша мо реклама мекунем. ирӯза навор дорем. хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, як када хона дар коре аз тарафҳои Данғара ва квартираҳо ҳам дорем баҳри шумо бачаҳо. яъне ки хонаҳо аз шаҳри Душанбе, шаҳри Кӯлоб, тарафҳои Қурғонтепа ҳастай, аз шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат ҳам ҳастай бачако, аз ноҳияи Шомансур, ноҳияи Фирдавсӣ, хулоса навор беҳад хушрӯштагай. ҳамин канал дар подписатсия куненда лайка бизанем, маълумотро бо диққат гӯш кунед, эълона саб. мегзарем ба якум замини фурӯшӣ бачако. нафароне ки тамошо кардем бо диққат гӯш кунед, мехонам маълумотро. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Тула, павароти Шоҳанбарӣ, кӯчаи Боғистон. 11 сотих замин масоҳат дорад. ҳамин замин яъне ки то Душанбера разницаи раҳаш 5 километр дур меган. об свет дорад, мардум зиндагӣ дорад, ҳамсояҳо ҳастанд, мактаб, масҷид, стадион ҳаст. ҳамин деҳада хулоса нархша 120 000 сум мега. боз савдо ҳам мешавад, муомила дорад. хулосаи гап рақамҳои телефонаш 911 13 56 56. ин ҳамин акамо нишон додест дӯстон. акамо овозша киштем, чунки наметавонем ки зук монем. маълумоти пурраша занг мезанем дӯстон, маъқул боша мегирем. 11 сотих замин масоҳат дорад. касоне ки хонакун ҳастен, мақсад 2 нафар 3 нафар бародаро мегирем, тақсим мекуненда хонаҳотонро мебардорем, зиндагӣ карда мегардем. дӯстони азиз, ҳамин қадр яъне ки маслиҳати ман баъри ҳамон нафароне ки мақсад хонахар ҳастанд, заминхар ҳастанд, беҳад удобни. 2 касам бигирен 60 000 да арзон ҳамеша может бит 50 000 тон мерасад. каста мегирем, хонатонро мебардорем, зиндагӣ карда мегардем. дӯстони азиз, ҳамин навори мада имконият боша бачаҳо лайк бизанем, ба хотири ки меҳнатҳои баъри шумо мекунем. фақат мо мегзарем ба дуюм мағозаи фурӯшӣ. бачаҳое ки хоҳиш кардем мағоза навор кунем, ҳамеша ёфтем, мақсад равон кардан. дар ноҳияи Ҷайҳун даруни бозор дай одам гарини бисёре мега. ҳамин савдо айёри миллионай. срочно сум дар кор ба ҳамон хотир савдош кардесай. нархша 30 000 сум мега. дарозиш яъне ки 5 паҳмиш бошад 4 5 ба 4. ака баландиша нафаҳмидем дӯстон азиз. рақамҳои 96 ё ин ки 937 ё ин ки +7 WhatsApp 3 рақам дар занг занен, тамос бигирен шав. магазин даруни бозор дай ҷои зурай мега барои савдокунӣ удобни. масъалаи монтаж, об, свет ҳама тарафа қонуну қоидаш. аптека, мактаб, мағоза, масҷид, ҳаякам бозор да киш ҳамаш мешавад. бачаҳо занг бизанен, муомила кунен. ина ҳуҷҷатош ҳам ҳастай мондем. хайба касе мехара, худаш занг мезана, бо маълумотҳои пурраша айсоибиш мегирем. азиз, мегзарем ба сеюм эълони ирӯза. акае ки хона мехарам. ассалому алайкум мардуми хонафурӯш. ман хона мехарам, ё ки сексия мехарам, ё ки временка ҳам боша мехарам мега. ай тарафҳои себистони ноҳияи Данғара мегирам. касе ки дора марҳамат рақамом дар занг бизанен. рақамҳои +992 003 557 088 да занг занем бачаҳо. касе сексия дора, временка дора, мақсад хона дора, ҳамин ака мехара. занг задан маслиҳат кунем бачаҳо. тарафҳои себистоне ки Данғара. мегзарем ба чорум эълони ирӯза. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Нуристон меган. бениҳоят арзон дӯстон, медонед и холашкамонай хоҳиш кардан фурӯхтан дар кор. ба ғайри ҳамин хона бачаҳо бо дар шаҳри Кӯлоб ҳам участка ҳам дора. нашоти участка ҳам занг бизанен, ҳамин рақамҳои 985 ё ки 918 да. нашоти ҳамин хона ҳам 70 000 сум мега. 3 комната 8 сотих замин масоҳат дорад. масъалаи обш бачаҳо проблема нест. масъалаи свет 1 грамм намемра мега. ай тарафи беморхона пастаяни свет дорем мегам. дӯстон азиз, занг занен, маслиҳат кунен, яъне ки муомилаи сос кунен. 70 000 мега. мақсад бигирен шада. хулоса беҳад бад беҳуда занг назанен дӯстон азиз. арзон гуфта илтимос. мегзарем ба панҷум эълони рӯза.
باز یک خانه فروشی در شهر حصار دهه ارتبوز میگن دوستان عزیز. این همی خانه، این کلیپی چی پخته قدلی ورداشتگی خانه را این همی قدر ورداشتن. 7 سوتیخ 6 خانه، کухні حمام در درونش، آب سویت دارد، داکومنتو 100%، ремонт коробка 240,000 нарх. рақамои ватсап мондем. касоне ки харидори аниқ ҳастен ҳамун нафаро дӯстон занг заненда аз номи канали Saudo TV ё ки Auto TV муомила кунед. иншоалло бо камбеш суҳбат ҳамроҳишон мекунам, яъне ки арзона мешавад камтар. 240,000 беҳуда занг назанед бачаҳо. кадом хонае ки реклама мекунем бачаҳо, рақамои хиша занг бизанед, муомила кунед, беҳуда зангшо назанед. касоне ки подписатсия накарден ҳозир подписатсия кунед, ҳамин лайкҳои бепула бизанед ки ҳамин навор паҳн шавад. мегзарем ба шашм эълони рӯза. хонаи фурӯши шашм, квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, Ленский район меган. аму тарафо бачаҳо 330,000 сум нархаш. дукомната квартира, дуэтажа, 45 метри квадратӣ, ё ин ки дуюм этаж ба фикрам, может быть дуэтажа бошад. ҳаяк худтон медонед, занг занед пурсен. хона дар ноҳияи рӯдакӣ, Ленский район, дар маркази ноҳия, яъне ки дар маркази ноҳия, дар пеши бозор, мактаб, беморхона, боғча, ҳамаш наздики хона бо тамоми шароитош, аз он ҷумла ремонти замонавӣ, об, свети доимӣ. обш напорай меган, напори об. хулоса қонуну қоидаш кардагианша. ина хонара биненда, ина абой, ина кондитсионер, ина пардои фасон, ина калидор, дарои хушрӯ, ҳама тарафа қонуну қоидаш кардагиан. хеле хонаҳои арзона, хеле заминҳои арзона. фақат Saudo TV набор мекунад бачаҳо. подписатсия кунед, рӯи кунед бачаҳои хонахар ҳастанд. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ шаҳри Кӯлоб мерен, маҳаллаи Заринкӯҳ мерен, аму тарафо мерен бачаҳо. хоб 3 комната 7 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамои 988 мондем, занг бизанед, маслиҳат кунед. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Заринкӯҳ. инами хонаҳай 185,000 сум мега, бо савдо ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи Заринкӯҳи қитъаи 4, рӯпарӯи мактаби 4. харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам мешавад. рустӣ бачаҳо медонед, ман медонам ҳамун нафаре ки моро тамошо мекунед ба хотири хонаҳои арзон, агар шумо мақсад 400-500,000 сум буду дошта бошед, канали маро тамошо намекунед. ҳамин гап рост не бачаҳо, конкретно дар ҳамун комментар нависед. ба ҳамун хотир ҳаракат мекунем арзонро набор кунем баҳри шумо. мақсад ба умед тамошо мекунем, медонам раматуна ки моро дастгир мекунед, тамошо мекунем бачаҳо. фақат ҳаракат мекунем арзонро набор кунем бачаҳо, медонед. ҳай қиматош ҳам кам беш ҳастай, намеоем, ба ҳамун хотир набор мекунем бачаҳо. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ ҳамеша ёфтем дӯстон. 330,000 сум нархаш. 4 комната, хонаҳо ҳам хеле падабой, мақсад бардоштагӣ, ина мехай шкатур кардагиан, шпаклёвка кардагӣ. инами хонаҳай дӯстон азиз. хулоса дарвозаи фасон задагӣ, дарошам хушрӯак часпондагиан, пачкада хулосаи гап. хоб 4 комната 2 сотиқ замин масоҳат, кухни, ванна, ҳоҷатхона дорад. хона падабои тайёрай, яъне ки дарои дарунаш часпондагӣ, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак мегам дӯстон. маҳаллаи Шайнак, пеши мактаб, пеши маркази савдои Шайнак. 2,5 сотиқ замин масоҳат, машруткаҳои 45-56 дар назди ҳамин хона ҳастанд дӯстон. нашоти нархош бо муомила кунед, занг бизанед, подписатсия кунед, лайка бизанед, зангуларо виса кунед, наворои беҳтарин мекунед, шумо хабардор мешед. мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, бо тарафҳои рӯдакӣ мерем. ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Алабайтал меган. деҳаи Алабайталам будастай бачаҳо. 155,000 сум нархаш. 3 комната 4 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамои 919 51 95 79 рақамои телефоншон. хонаи фурӯшӣ воқеъ дар даромадгоҳи шаҳри Душанбе, ноҳияи рӯдакӣ, деҳоти Лоҳур, деҳаи Алабайтал, пеши мошинбозор. хона аз 4 сотиқ замин иборат буда, дорои 3 хона, калидор, амборхона, баня, ҳоҷатхона, ҳавзи обам мебошад.
یک نه بچه ها حوض آبنبو تنبوری دارد. خریداری کنکریت نی مرمت کنین، زنگ بزنین، مسئله کنین. میگذاریم به دهم خانه فروشی. خانه فروشی در شهر حصار دهه ارتبوز، نرخش 180,000 سومانی، سه کمنته 3.5 سوتیق زمین مساحت دارد دوستان. علاوه خانه ها ремонти خانه هم خیلی بچه‌ها ремонт کردگان. خیلی خلاصه گپ که دو طرف تریزه یا در ای پره بو خانه‌چه دیگه ساختگان. خیلی تختهش چی میگن یک طرف سیم بلاک برداشتگی، سه خانه پدوال، یک بریمنکای کوخنی، علاوه خانه حاجت خانه، обши 3.5 сотиқ замин масоҳат. срочно мефурӯшем. харидори конкретни аниқ бошед, бо савдо ҳам мешавад. свет дора, пули ов додагиай, нарху туғи гира, овша миёрем меган. мақсад дохили хона да дӯстон. может би да ҳамсоё боша, ку тарафша маълумот додам буда. ҳамин қаки мега ки суми ова додагем, яъне ки маслиҳату туғри бигира, агар даруни хона да мегзаронам меган дӯстон азиз. хонаи навбатӣ, квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. хоб тарафҳои гулистони қайроқум меган, баҳористон. аку мо маълумоти пурра нагирифтем. нархиш 180,000 сомонӣ, ду комната, квартира, ду этажа меган, 56 метри квадратӣ. ду этажа. дуюм этажа может бит. рақамои 927, охириш 84. занг бизанен, маъқул боша бигиренша. нашоти нарх навои ҳар як хона дӯстон, вақте ки навора пони тамошо карда буд карден, кадом хонае ки шумо да маъқул шид, писанд омад, рақамои худошонда дар аму таги маълумотош чиқдир ки ҳамин ҷавозе ҳастай, ду этажа 56 метри квадратӣ. рақамои 927. ҳамин хел ҳар як хона яъне ки маълумотош қати баъдан дар тагиш номерош мондагем, занг бизанен, худошон қати маслиҳат кинен. нашоти ҳар як хона бачаҳо мо да занг назанен. хоҳиш ҳаматон. мо да барои реклама кардан фақат муроҷиат кинем. мо реклама мекунем. иншоалло ҳаракат мекунем барои шумо наворои чотка кунем, беҳтарин наворои арзон хонаҳо монем. навори пагайнамон мошино мешавад дӯстон. тамошо кунен. рақамҳо барои реклама мондагем, муроҷиат кунен. хона, замин, мошин, квартира ҳатман дар комментария нависен аз кадом маркаи хонаҳо маъқулай, аз куҷо маъқулай. мо ҳаракат мекунем. иншоалло шумо да пешниҳод бикунем. мо шумо мегем навор мекунем, шумо моро тамошо мекунем. раҳмат ба ҳаматон. навори моро пони ҳамавақт тамошо кунен. беҳтарин навор барои шумо пешниҳод мекунем. ҳамин лайкотонам бизанед, худтон эҳтиёт кунед. хайр бачаҳо.